салом дӯстон, як математик аз донишгоҳи Оксфорд формуларо пайдо кард ва тибқи он Роналдоро беҳтарин футболбоз дар таърих эътироф кардааст. Месси дар натиҷаи ҳисобҳои ин формула дуюм, Пеле сеюм ва Марадона нуҳум шуданд. Ин математик Том Крофорд мебошад, ки формулаи муқоисаи бузургии футболбозонро баровардааст. Ӯ дар натиҷаи алгоритми махсус дастовардҳои футболбозонро ҳам дар футболи бошгоҳӣ ва ҳам дар ҳайати мунтахабҳо дар давру замонҳои гуногун мавриди муқоиса қарор додааст. Имрӯз мо дар бораи ин кашфиёти ҷолиб ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, пас аз танаффус ба бозиҳои мунтахабҳо футболи даставӣ акнун бармегардад ва моро як қатор тоб рақобатҳо интизор аст. Интригаи онҳо хело калон аст. Оё Роналдо метавонад дар ҳайати МЮ дар бозии зидди Ньюкасл дебют кунад? Оё дастаи пештараи Роналдо Ювентус метавонад бидуни ӯ Наполиро шикаст диҳад? Оё Манчестер Сити метавонад қасди худро бораи шикаст дар Суперҷом аз Лестер ситонад? Ба ҳамаи ин саволҳо мо рӯзҳои наздик ҷавоб пайдо хоҳем кард. Бораи бозам ҷолибтар кардани тамошои ин бозиҳо дӯстонамон аз 1x ба онҳо коэффициентҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунанд. Ана ҳамаи он нафароне ки регистратсия надоранд, онҳоро дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ бонус интизор аст. Чунин имкониятро набояд аз даст дод. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дастаи Ливерпул ҷойгузини Вейналдумро пайдо кардааст. Мерсайдҳо барои қавӣ кардани хатти нимҳимоя мақсад доранд, ки ниммувозиятгари ҷавони Барселона Педриро ба ҳайат ҷалб кунанд. Шартномаи бозингари испанӣ моҳи июн ба анҷом мерасад. Маълум аст, ки Барса дар талоши тамдиди шартномаи Педри мебошад. Ливерпул ба қувва ва нерӯи худ бовар дорад. Педри ҷавон соли гузашта мавқеъро дар ҳайати асосӣ арзанда ва шоиста аз худ кард. Ӯ дар 52 бозӣ дар ҳайати каталониҳо бозӣ намуд. Гузашта аз ин Педри дар ҳайати тими мунтахаби Испания ва дастаи олимпияи ин кишвар баромади аъло карда ҷамъу ҷам 73 бозиро дар як мавсим баргузор кард. Чунин миқдори бозиҳоро танҳо ӯ дошт. Як нимҳимоятгари дигари Барса Ильяш Мориба метавонист дар Тоттенхем фаъолияти худро идома диҳад, аммо Бундеслигаро интихоб карду шомили дастаи Лейпциг шуд. Атрофи тамдиди шартномаи ӯ бо роҳбарият норозигиҳо ба вуқӯъ пайвастанд. Гуфта мешавад, ки барои идомаи кор бо Педри ҳеҷ хатари ҷиддӣ вуҷуд надорад ва ӯ бемония шартномаи навро имзо мекунад. Аммо фаромӯш намекунем, ки инсоният табиатан чунин аст, ки метавонад дар ҳар як сония андешаашро иваз кунад. Педри метавонад як мавсими дигар дар Барса бошад ва пасон АПЛ-ро интихоб кунад, агар ин даста миёни худро рост карда натавонад. Собиқ ҳамлагари дастаи Тоттенхем Даррен Бент ишора кард, ки дар пойгаи қаҳрамонии Лукаку ва Роналдо имсол ҳамлагари белгиягӣ ғолиб мешавад. Ӯ ин нуқтаи назарашро бо чунин гуфтаҳо тасдиқ кард: мо хуб мефаҳмем, ки Роналдо футболбози нотакрор аст, аммо дар МЮ дар баробари ӯ Гринвуд, Кавани, Решфорд, Фернандеш ҳастанд. Футболбозони ҳуҷумкори МЮ зиёданд. Мефаҳмед, Роналдо метавонад дар ҳамаи бозиҳо дар ҳайати асосӣ набошад, чун шумораи бозиҳо бисёранд. Лукаку баръакс, агар дар формаи хуб бошад ва соҳу саломат, ҳатман ба майдон ворид хоҳад шуд. Ӯ ҳамлагари марказӣ аст ва ӯ барои задани голҳо ҳамеша омода хоҳад буд. Ба фикри ман Лукаку маҳз ҳамон футболбозест, ки ба Челси намерасид. Агар мо ба ҳамаи голҳо ва ҳамлаҳои Челси назар кунем, хуб дарк карда метавонем, ки Лукаку қисми бештари голҳои ин дастаро ба самар хоҳад расонд. Роналдо албатта фурсатҳои худро бо гол анҷом медиҳад, аммо агар шарт бастан лозим мешуд, ман ба Лукаку бовар мекардам. Ҳисоб аллакай 1-0 ба фоидаи ӯст. ин гуфтаҳоро метавон ҳар хел дарк кард. Якумаш он, ки дар Челси ҳам бозингарони моил ба ҳуҷум кам нестанд. Хаверц, Вернер, Маунт, Зиеш. Дуюмин, ки мавсими гузашта Интер дар ҳолати беҳтарин буд, аммо Роналдо, ки дар Ювентус, ки дар буҳрон қарор дошт, нишонзани беҳтарини серия А шуд ва инро ҳам ба назар гирифта, ки ғайр аз онҳо дар пойгаи бомбардирӣ нафарони дигар ҳам ҳастанд ва метавонанд ҳардуяшонро аз паси сари худ гузаронанд. Салоҳ ва Кен ин гуфтаҳоро метавонанд дар рафти мавсим тасдиқ намоянд. Дастаи ПСЖ қадамҳои навбатии худро барои боқӣ гузоштани Килиан Мбаппе дар даста хоҳад гузошт. Тибқи хабарҳо парижиҳо ба ҳамлагари фаронсавӣ шартномаи ҳамкорӣ бо маоши 25 миллион евро дар як сол пешниҳод карданд, аммо Мбаппе онро ҳам рад кард. Моҳи октябр парижиҳо кӯшиши навбатӣ хоҳанд кард. Ин маротиба ПСЖ ба Мбаппе шартномаи 2 сола пешниҳод карданист. Дар баробари ин бозингарони амриколотинии дастаи шаҳри Париж Неймар ва Месси бо ӯ суҳбатҳо анҷом медиҳанд, то ҳамлагар дар Париж боқӣ монад. Гузашта аз ин президенти Фаронса Эммануэл Макрон ҳам ӯро
бовар хоҳад кунанд ки лоиҳаи парижиҳо ояндаи дурахшон дорад. Тибқи хабарҳои ин сиёсатмадор паёмакҳоро ба Мбаппе фиристодааст. Аз эҳтимол дур нест ки Макрон боз ба Мбаппе суҳбати навбатӣ анҷом диҳад. Дар борбари ин ПСЖ омодааст ки проектҳои инфиродии Мбапперо дастгирӣ намояд. Вақте ки президент ба як бачаи оддӣ сархам мекунад, бигзор ӯ бозингари боистеъдод бошадам аз худ меравад ва намедонам чӣ хел ӯ баъди ин чизҳо футбол бозӣ кардан метавонад. ҳамлагари Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Португалия Криштиану Роналдо боз аз рӯи як версия аз футболбозони ба мисли Лионел Месси, собиқ футболбозони бузургтарини олам Пеле, Феранс Пушкаш, Алфредо Ди Стефано, Диего Армандо Марадона ва дигарон пеш гузашт. Номзадон дар донишгоҳи Оксфорд аз байни он футболбозоне интихоб шуданд ки ҳадди ақал 2 маротиба соҳиби туби тиллоӣ шуданд ва ё то соли 1956 ки аз ҳамин сол ҷоизаи туби тиллоӣ тақдим мешавад, байни ҷомеаи футболӣ қадру манзалати зиёдро соҳиб гаштанд. Кроуфорд аз рӯи 7 критерияи асосӣ беҳтаринҳоро интихоб кард. Якум, ҷоизаҳои миллӣ ва байналхалқӣ дар футболи бошгоҳӣ ки тибқи коэффициентҳои УЕФА дар таносуб ба садди мусобиқа боғузорӣ мешаванд. Дуюм, дастовардҳо дар тими миллӣ барои ҷоми ҷаҳон 150 имтиёз, барои чемпионати Аврупо ва Копа Америка 100 хол дода шуд. Сеюм, голҳо дар ҳайати бошгоҳҳо. Чорум, голҳо дар ҳайати тими мунтахаб. Панҷум, овозҳо аз шумораи умумии овоздиҳандагон барои туби тиллоӣ. Шашум, рекордҳои инфиродӣ. Ҳафтум, голҳои зиёд дар рафти як мавсим ки ба даста ҷоиза овардаанд. ҳамин тариқ то 5-10 футболбози беҳтарин дар таърих аз рӯи формулаи Кроуфорд чунин аст: Криштиану Роналдо, Лионел Месси, Пеле, Феранс Пушкаш, Роналдо, Марко ван Басте, Алфредо Ди Стефано, Мишел Платини, Диего Марадона, Йохан Кройф. аҷиб аст агар Марадона зинда мебуд ба ин рӯйхат чӣ мегуфт? Ақидаи Пелеро ҳам атрофи ин формула фаҳмидан ба маврид мешуд, чунки ӯ ҳамеша мегӯяд: ман якум будам, якум ҳастам ва шоҳи футбол мемонам. шумо чӣ дӯстон, дар ин бора чӣ фикр доред? Ба гуфти шумо ки беҳтарин футболбоз дар таърихи футбол аст ва барои чӣ? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед, ин барои мо хеле муҳим аст. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.